Салом алейкум ба ҳама бародарои азиз. Арости гап видеоро ман дониста кардастам ки баъди як гала проблема меша баъди гуфтигапонам ки саг бачаҳо бисёрам ки хто медонем киёвори што бо видеошро сар мекунам гапчап проблемао пасзанио сар мекунам. Чӣ қадар ки хто медонем бародаро ман ютубам да фурӯш мондагиам бо ҳаст бародарое ки ворам фурӯшат кардан ютубшона додам ки ай морам фурӯшоки инстаграма не ки мутаассифона ягон шама фурӯхтан натонистам қатъи ҳама чи да фурӯш буд. Мақсад ами коро да чия ки гарени венужднем гарени проблемаи безе бедорум ки мақсад кори ман соз буд оилам соза просто ба шарте ки бамонад ки кор кунем не ки мутаассифона ҳозир намондеста мара кор кунем нашидеста кор карда ай 10 тараф фикру переживанию стресс ҷоқидеста. хулосаи гапу кор чия бародаро кадоме ки метона ма чиста мухлисои худам да обращаться дорум одамое ки лишни гап чап карданиян ма шумо да на кор дорум на бор дорум и так шумо гаптона мегӯем ман любой коро кунам мегӯем ба ҳамин хотир дига вария наёфтам аввала ки умедаи аллоҳ дорум баъдан ай мухлисон пеши чи шиносе буд рафтам пеши чи дӯст чи ҷураву чи рафиқе ки рафтам результат ҳичи нестай ягон результат нашидестай просто кадоме ки метонам чиста вручатам кунем гарени положение безе даем положение дастам ки максимум 2 ё 3 моҳи кор кардан бати ма метавонам ин проблемаома маҳкам кунам яъне ки финансови проблема дорум ай 10 тараф безе бибаҷоқидестам корчи кор безе бай бародаро кадоме ки метавонам вручат кардан ман поёда картама мемонам шерина чиста метонистагит хеле вручатак вақте ки ман да вручат мекунем просто дилтон апро бигирем ки шумо ягон кори хайр да кардастем ба кадом хотир ки ман шумо да видеоотчёт месупорам ки чанд сум гузашт чанд сум нагузашт ҳамаро нишонтон метам ба гузашти вақт 2 моҳ 3 моҳе ки мекашам кор мекунам чанд суме ки мада зборе ки мада ҷамъ мешавам ҳам қадар сума нишонтон метам ҳам хасуна ман харид мекунам мебарам бо хайр мекунам як кабо бигем ма ай аллоҳ қарз талаб кардастам шумо савабем барои ман мақсад на хеле проблемаи яъне безвыходные положения боварӣ надоштам ки то рӯза мерам но до сих пор як хело мекунам ман оли миллионерам ман ютуб миллион кор кардастам ё ки тайпонда чанд мошин небаратам ози на мошина на ҳеч тига бози ба маршруткаима бо рангам рӯпоя вала ман оилам ам камбағалам ба ин қадар да ход оилам ба старекс ё пиёда да пешеход мақсад кором зебай кадоме ки метавонам вручат карда поёнда картара дестен ки номери телефон душанбе CTI номери телефони 933 933 65 номери картара мондаги кадоме ки номери карта метавонам по мере возможност кадоме ки метавонам вручат кунам баъд обязательно як кори дигарам кунем ки кадоме ки чанд суме ки вручат метавонам карда скрин кунем да инстаграми маро кунем ҳамин чиз беяд мада дар кора сахти ба дар кор ҳамин чиз баъд да 3 моҳ пас мефаҳмем чӣ ба дар кор буд ё ки чӣ ба мааш муталлақ кардам скрин умуман ин қадар гап бародаро ин кора гапа заданаш осон нест рӯбарои камера дониста ки тай комментария да чӣ хеле гапа чӣ хеле таъна чӣ хеле гнатон биёяд дониста ки пага чӣ хеле видео мешавад нисбати ман дониста ки пага худо мета саната қатъи доди худо гӯяд каси дигар ангиам во ну дигар вариант нест чизе ки дистам омад кардам то куҷоеро ки худованд одама наметавад проблемае ки зурш нарасава доштанда то куҷоеро ки ман метонистам кардам может роҳи ҳалла медаи тамом а дигар роҳи ҳал наёфтам а так худои нигоҳбон.